Албатта ки агарчанде ки дар назари мардум кам метобад, ки мегӯянд 10-15 сол фақат ҳамира мегуфтааст, лекин як доғ аст, ки имрӯз бибин, аксари мардум бетоҳорат хоб мекунанд. Аксари мардум ҳамонта кино тамошо карда, кино буд мешава, ҳамонта хоб мекунанд. Аксари мардум баъзеша мебинӣ, на хифтан мехонаду, на ҷамоат мекунаду. Албатта ки агар 15 солане, тамоми умр ки агар амира ки бига, арзанда. Пайғамбар гуфт, ки ҳар касе ки аз суннати ман рӯгардон бошад, уммати ман нест. Ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васалам сунната никоҳа гуфт, аз суннати ман аст, никоҳ аз суннати ман аст. Агарчанде ки дар динҳои бегона манахову масалан дигарро роҳибо ҳастанд, ки тарки зан мекарданд, дар ислом ин дуруст нест, ҳаром аст. Пайғамбар зан доштанд, ба занҳо зиндагӣ мекарданд, ҳамхобагӣ доштанд, фарзанд доштанд, нисфи шаб мехестанд, бо таҳаҷҷуд мехонданд, ибодат мекарданд. Ҳамин ҳамаш суннати Расулуллоҳ. Аз суннати ман касе мегӯяд, ки рӯгардон бошад, уммати ман нест. Дар дигар ҳадис Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам баён мекунанд, ки كل أمتي يدخلون الجنة, ҳамаи уммати ман дохили ҷаннат мешавад, ҳар касе ки ба имону ба ислом боша, албатта ки إلا من أبى, магар касе ки аз уммати ман ибо кунаву саркашӣ кунад, ҷаннат рафтана нахоҳад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, саҳобаҳо ҳайрон шуданд: ومن يأب يا رسول الله؟ قيل, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки гуфта шуд, ки ё Расулуллоҳ, ки аст ӯ инсоне, ки ибо мекунад, аз ҷаннат рафтан саркашӣ мекунад, ҷаннат рафтана намехоҳад, ин ки ҳаст? Пайғамбар гуфт: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Ҳар касе ки аз шумо итоати ман дошта бошад, дохили ҷаннат мешавад. Касе ки саркашӣ кунад, аз суннати ман рӯ бигардонад, ӯ касе аст, ки аз ҷаннат рафтан ибо кард. Пас бибинем, ки яке аз шартҳои ҷаннат рафтани мо табаъияти Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам суннат шакли никоҳ чи аст? Аз суннати Расулуллоҳ аст. Пас бояд ки ба ин амал дошта бошем. Дигар ҳар куҷо ки никоҳ барпо мешавад, хушнудии Аллоҳ аст. Ҳатто дар ҳамин тӯёи никоҳие, ки вақте ки амри маъруфу наҳи мункар қатъи мезгарад, дуоҳо мустаҷоб мешаванд, чунки дар инҷа ягон гуноҳ мушоҳида намешавад. Ҳар куҷо никоҳ барпо мешавад, хушнудии Аллоҳ аст. Ҳар куҷо ки талоқ барпо мешавад, хушнудии шайтони лаъин аст. Ҳар куҷое ки ҷангу ҷанҷолу талоқ мешавад, шайтон хушнуду хурсанд аст, Аллоҳ на. Пас никоҳ хушнудии Парвардигор аст. Никоҳ суннати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Бояд ки ва дар никоҳ сабаби зиёд шудани насли ҳалолзодаҳо аст. Вақте ки никоҳ мешавад, дар дини мубини ислом як оилаи нав барпо мешавад. Аз ӯ бо чи аст? Ҳалолзода, мусулмону мусулмонзодаҳо ба дунё меоянд. Ҳазрати Ибни Асокир аз ҳазрати Алӣ разиаллоҳу таала анҳу ҳадиса баён мекунад, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки أربع من سعادة المرء, чор чиз аз хушбахтии инсон аст. Чор чизе ҳаст, ки нишонаи хушбахтии ҳамон бандаи мумин аст. Якум гуфтанд: أن تكون زوجته صالحة. Якум нишонаи хушбахтиро Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: касе ки зани солиҳа дошта бошад. Вақте ки зани солиҳа дошта бошад, зани мусалмон, зани қуръонхон, зани намозхон, зане ки фармонбардор бошад, зане ки албатта ки ишқу муҳаббати Худову Пайғамбар, шариат дар қалбш бошад, ин нишонаи хушбахтии инсон аст, ки аз ӯ хел зан ӯ ба манзилаи як заводе ҳаст, ки тавлид мекардагиш мусулмону мусулмонзода. Занак қуръонхон бошад, дилхоҳ занак духтару бачаша қуръонхон карда метавонад. Дилхоҳ занаки мусалмоне ба тавфиқ бошад, духтару бачаша амри маъруфу наҳи мункар карда метавонад, панду насиҳат карда метавонад, чунки зан як мактаб аст, як мактабе ҳаст, ки ҳеҷ мактаб ба ӯ баробар шуда наметавонад. Имрӯз ака занҳои покдоману афифаву покдомана, масалан, ягон ашёе нест, ки ягон мамлакат истеҳсолш кунад, ки бигӯем, ки япониш беҳтара ё ки олмониш беҳтара, ё ки фалонш беҳтара. Не. И чи аст ки дар корхонаи Парвардигор Худованд халқш мекунад, ба дунё меояд. Пас ира чи аст? Амонат ба дасти марду зан дода мешавад, ки дар ин амонат бояд хиёнат надошта бошем. Ҳамчунон ки падарову бобои мову шумо дини мубини исломро дар кафи даст гирифтанд, дар солҳои вазмин бо дар 70 соли ҳукумати шӯравӣ, давлати коммунистие буд, ки дина афён мегуфт. Дар чунон чунон гапҳое доштанд, ки ҳар қадар чӣ қадар уламову бузургро дар Сибиру дар дигар ҷо бурданд, ҳазорҳо ҳазор уламои мову шуморо дар ҳамонҷоро ба кору дар яхбандиҳо киштану ба қатл расонданд. Ҳатто Якутия рафта будем, дар ҳамонҷа нақл кардан баъзе ҷошна ҳамиҷа гуфт будастанд, дар ҳамиҷа мусулмоно турмаҳое ки вайрон шудагия, як ҷое бурдан, ки агар бигрезам, ҳалок мешавад, бистам, ҳалок мешавад. Ӯ дар болои ях 500-600 километр бо ободира намере. Ӯ куҷо рафта метавонад 500-600 километр дар болои ях бирава? Бигрезам, ҳалок мешавад, бистам, ҳалок мешавад. Ҳамон ҷо дар бурдан нобудшон карданд ҳамун замонода. Лекин чи аста ку ҳамин модаро чи ҳастанд? Кӯдакҳоро таълим кардан, тарбият кардан. Домлаҳои Худо раҳмату мағфиратшон кунанд, камутун пинҳонӣ қатъи ҳамво баракати ҳамво аст, ки мо шумо мусулмон ҳастем, бо Худо Пайғамбара мешиносем. Баракати ҳамво аст, ки дина ба мо шумо расондан, дар дин хиёнат накардан. Пас мо шумоам бояд ки ҳамин амонате, ки аз боло омадагӣ аст ба дасти мо шумо, ба духтару бачаҳомон бирасонем, худопарастшон кунем, муҳаббати Пайғамбари ислома дар дилшон ҷон кунем, бадии куфра бар оно бифаҳмонем, ки о бачаам, духтарам, бибин, ки одам вақте ки кофир шид, аз ин бедин шид, дигар чи аст? Дар азаби Худо мубтало мешавад. Худо баракати дунёяша мегирад, охиратша мегирад. Бу дигар чи аст? Дигар одами одам нест. Дигару чи аст? Дигар ҳама вақт дар ғазабу дар лаънат гирифтор аст, аз раҳмати Худо халос мешавад. Ҷаннате, ки Худованд дар уҷа ҷовидониву холид барои мусулмонон ваъда кардааст, аз ӯ маҳрум мешавад ва азоби алим гирифтор. Ҳамин чизро бояд ки дона ба дона бифаҳмонем. Кӯдак аз хурдӣ дар зеҳнаш мемонад. Хоб, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар дараҷаи аввал нишонаи марди хушбахта гуфт, ки أن تكون زوجته صالحة, занаш солиҳа бошад. Яъне зани солиҳа доштан нишонаи хушбахтии мард аст. Ҳазрати Суфи Аллаёр, Худо раҳматш кунад, дар масъала мегӯ, ки зан ки зуҳду салоҳият варзад, ҷони ширин фидо кунӣ арзад. Зан вақте ки зоҳидаву покдоман бошаву мусулмон бошаву албатта ки аз дин бохабар боша, ихел зана ҷонта фидо кунӣ, мега, камай. Зан ки зуҳду салоҳият варзад, ҷони ширин фидо кунӣ арзад. Сирхии рӯи зан зи пинҳонист, сарфарозии ӯ мусалмонист. Зан аз сирхиш ба маъное ки обу рӯши қадру қиматаш ӯ чи аст ки зи пинҳонӣ аст. Инсон дар дунё як чизи қимат дошта боша, пинҳонаш мекунад. Ҳеҷ кадоми шумо пулотонро намебинед, ки пулои ман бибинед. Ҳатман пинҳон дар сандуқ, дар сейф пинҳона. Тиллоро ҳеҷ кас дар ҳеҷ кас нишон наметаҳад, дар хонаш пинҳона. Бриллианта нишон наметаҳад. Барои чи аст? Қиматбаҳо аст. Пас чи аст ки ҳатто ҳамин қанфитое ки истифода мекунем, қандову шоколадҳо, ҳатман дар як чизе печондагӣ, ҳамун браҳнаву лиш боша, ҳеҷ кас намехӯраш, ба хотире ки ҳазор пашаву микроб дар ӯ мешинад. Зан аз хӯрданиҳоам қиматтар аст, аз тиллоам қиматтар аст, аз бриллиантам қиматтар аст, аз пулам қиматтар аст. Ӯ бояд ки пинҳон бошад. Ӯ фақат истифодаи ӯ аз шавҳари ҳалолию никоҳиш дуруст аст, халос. Сирхии рӯи зан зи пинҳонист, сарфарозии ӯ мусалмонист, мегарданд. Ҳатто ки зани солиҳара дар ҳама ҷо васфш ҳаст, ки аксаран ҳамаву ҳама уламову фузалову муҷтаҳидину муфассирине, ки дар таърих мо дорем, сифат мекунем, дар бораи ӯ гап мезанем, ҳамаи онҳо аз занҳои солиҳа ба дунё омадагӣ ҳастанд. Аз зани кӯчагарди бадкори, масалан, фосиқаву фоҷира ҳеҷгоҳ, ҳеҷгоҳ чи аст, олиму фозилу валӣ ба дунё намеояд. Ҳазрати Имом Бухориро модарша бинем, чӣ гуна буд. Дар чанд хурдсолиш чашмош нобино шуд. Як шаб муноҷот кард дар таҳаҷҷуд, Худованд чӣ кор кард? Чашмоша мустаҷибу даъвот буданд модарошон. Модари Ҳазрати Имоми Аъзама бибинем, ки чӣ гуна буд. Ҳар кадом ки таъриха бибинем, ҳамин бузургҳо аз модарои солиҳа ба дунё омаданд. Вақте ки замин замини хуб боша, ҳосил хуб мешавад. Ба манзалаи зан ба манзалаи замин аст. Мард ба манзалаи чи аст? Деҳқон асту тухма мекора, аммо замин хуб боша, ҳамон ниҳол нашъунамои хуб меёбад. Пас ҳама вақт чи аст? Ба занҳо бисёр вобастагӣ дорад. أن تكون زوجته صالحة. Дуюм чизере ки Расули Худо صلى الله عليه وسلم гуфт, ки аз нишонаи хушбахтии инсон аст, وأولاده أبرارا, фарзандои некӯ дошта бошад. Вақте ки инсон фарзанди хуб дошта бошад, духтарову бачаҳои гапгиру қуръонхону намозхон дошта бошад, падару модарро эҳтиром мекардагӣ бошад, иам яке аз нишонаҳои хушбахтии инсон аст. Як нафара дар Зоҳидон қисса мекарданд, дар амри маъруфошонам истифода мекарданд. Мегуфтанд, як сарватманд аст дар ҳамин ҷо, як одами камбағал. Камбағали бечора ду зан доштааст, 18 фарзанд. Камбағал ду зан дошта, 18 фарзанд. 18 фарзандаш, духтару писараш, дар роҳи Худо таблиғ мекунанд камбағала. Ӯ сарватманде, ки қариб миллион, миллион, миллион доллар дора, мегӯяд, як бача дора дар висотиш, ки қаср, мошина, пул ҳамаро додааст шуд. Ӯ як бача бо, мега, маводи мухаддир истифода мекунад, героин каша. Ина бинда, 18-та дар роҳи Худои камбағалҳо бо якта дора, ӯ якта бо, мегӯям, тари чи аст, маводи мухаддир истифода мекунаву героин мекаша, ки ғами ҳамун, мега, ӯ мардака аз по андохтагия дигар. Набинда, барои авлоди аброр, фарзанди некӯ доштан нишонаи хушбахтии инсон аст. Хуш ба ҳоли касе, ки фарзандаш ба мисли бародари азимам Қори Саъдулло буда, ки қории Қуръон, ҳофизи Қуръон бошад. Рӯзи қиёмат, мегӯяд, дар байни халоиқ шахсҳое дида мешавад, ки нури рӯшу нури гарданшон аз ҳамаи мардуми маҳшар дарахшандатар аст. Яъне кӣ бошад? Пайғамбарҳо бошанд? Мега, не, ё пайғамбар нест. Ё, мега, шуҳадо бошанд? Не, не, ё шаҳидам нестанд. Ё муҷтаҳидо бошанд? Не, ин муҷтаҳиди олимам нест. Мега, ки ин касоне ҳастанд, ки дар дунё фарзандошона аҳли Қуръон карданд, касоне ҳастанд, ки дар дунё фарзандошона ҳофизои Қуръон карданд, олимои Қуръон карданд, дар дин хизматгори диншон карданд. Ин анамута падару модар аст. Пас ичи аст? Авлоди аброр, фарзанди некӯ доштану нишонаи хушбахтии инсон. Ва сеюм чизере, ки Расулуллоҳ صلى الله عليه وسلم баён карданд, нишонаи хушбахтии инсона: якум, أن تكون زوجته صالحة, дуюм, وأولاده أبرارا, сеюм гуфт, وخلطاؤه صالحين. خلطاؤه صالحين, ҳамнишинову рафиқои солеҳ дошта бошад. Ҳатман ки инсоне, ки чӣ намуде ки боша, ба инсон таъсираш мерасад. Вале дар ҳамин урф мардум мегӯяд, ку харбуза аз харбуза ранг мегирад, ҳамсоя аз ҳамсоя. Ин гапҳо гапҳои беҳуда нестанд, ҳатман таъсираш ҳаст. Ҳамин бачае, ки ҳамроҳи одами хуб шиш, хуб мешавад. Яке бачае, ки имрӯз ҳамин дар ҷомеаи мо бисёр бисёр як хатар аст, ки ҷавонода, ки дар замони пеш ин хатарҳо камтар буд. Дар замони пеш казино набуд, дар замони пеш ресторан набуд, дар замони пеш бандхонаву чилим мекашидагӣ, пуф мекардагӣ набуд. Дар замони пеш ин қадар шароитҳое, ки барои муртакиби гуноҳ пештар набуданд, ки мардум аз ҳад зиёд фисқу фуҷур кунанд. Лекин имрӯз ҳамин шароитҳо ҳаст.